Assalomu alaykum birodarlar, xushomton ба канали ман. Марҳамат, лайк зантон, подписаться фаромӯш накунтон. Аз шумо ҳеҷ чӣ набарад бародарҷоно. Ман ҳами якоманда 2 гектар замини кушодаш омадааст. Мана марҳамат ҳамшо кунтон биродаро. Ин соли гузашта семечка карда буда, накун ин танаш истодааст. 2 гектар. Обаш ду хел насоси скаваҷай. Ман номери телефон биродаро экранада ҳай агар خریدار باشدن اگر مرحمت تلفن کنتم من نمره صاحبشون میتونم صاحبشون سه سرکارتر تلفن باشه نمیتونم برای همین نمره خودم موندم برادرها این 20 ساله аренда мегӯяд ки ин 20 сола бародаро ана бо худо хоҳад срокаш адо шад бо продлетка метиҳан одам худашон лишна 2 гектар обош нағз сари кӯча ду тарафшанда кӯчи калонай бародаро ҳозир ман тохши бентам мана инҷа кӯчи лакон раҳа мана ин боли кӯчи захкани калонай ин латок инҷа латокашай бародаро пурра семечка кирги значи обаш нағз обаш бемалол бародаро марҳамат телефон кунтон як бор дига мегӯям ин аренда 20 сола бародаро бо адо шад продлеткара метиҳам 20 сол дига ба ана нархаш 140 000 сомон савдо мешад ин 2 гектар бародаро 140 000 сомон бо савдо мешад иншоалло ин адрес чилгазинда ҳамин лаконра ва қариби ҳамин граниса ман нарафта 1-2 километр 1 километр мемонад агар ҳамунҷа дасти чап банда бо ҳама медонад як бор дига мегӯям документаш 20 сола обаш нағз бемалол обаша монда мешавад бародаро خریدار аниқ бошна 140 000 сомон мана номери ман ҳай ки خریدار аниқ бошад телефон кунам ман номерашон метиҳам қитишон суҳбат мекунтам қитишон савдо мекунтам бо ягон вайша мисол ягон гапу кору мепурсидигатон боша бо нағзтар мепурсидон аз соҳибаш замини кушод заминаш хоки нағз фақат ки семечка вайсола семечка кардаги будан семечка сирашик диги танаш истода рост истодаги ну бентхо ҳамаш ин вай барои дастгирӣ якҷон ташаккур миннатдор худо нигаҳбонатон бошад бародаро.